Салом бинандагони Хабар ТГ, ман Навиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо ҳатман обуна шавед. имрӯз барномаи консертии ин ҳунарманди ҳиндӣ дар доираи ҳамкориҳои фарҳанги Тоҷикистону Ҳиндустон баргузор мешавад. ба иттилои Вазорати фарҳанги Тоҷикистон, шоми имрӯз дар Филармонияи давлатии Тоҷикистон консерти рақси классикии ҳиндӣ доир мешавад. барномаи тафриҳҳори ҳунармандии машҳури Ҳиндустон Боби Митхун Боби Чакраборти ва тими ӯ баргузор мекунад. манбаъ меафзояд, ки Боби Чакраборти бо сафари ҳунарӣ дар Тоҷикистон қарор дорад. зимнан ҳадаф аз баргузор намудани барномаи мазкур ин тақвия робитаҳои фарҳангии ду давлат ва муаррифии фарҳангии халқи Ҳинд ба ҳисоб меравад. бояд қайд намуд, ки консерти рақсии классикии ҳиндӣ дар душанбе дар доираи ҳамкории фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон бо ибтикори вазоратҳои фарҳангӣ ҳар ду кишвар баргузор мегардад. дӯстони азиз, хеле шуд, чандина сол шуд, 50 сол гузашт аз он давре, ки мо Митхун Чакраборти мешиносем ва то ҳол ҳеҷ ки вая живой надида буд. ина омадааст ба Душанбе, ҳоло дар Душанбе мебошад, ки агар шумо талаботи ӯ ҳастед, ҳатман тезтар равед, ки то ки бинед ё сурат гиред. хотя вай 70 ба даромадагӣ аст ҳозир, шояд ба асо омадааст, намедонам, не ки хеле артисту ҳунарманди хуб буд, ки ҳамаи Тоҷикистон ва тамоми нисби давлат мешиносад. шумо чӣ фикр доред дар бораи Митхун? Тез дар комментария нависед.